зеби қосимова 29 сол мешавад ки гирифтори бемории қанд аст. ӯ дар маркази клиникавии эндокринология вилояти суғ тамасола муроҷиат намуда барои паст намудани сатҳи нишондоди қанди худ табобат мегирад. ба гуфтаи худаш бо пайдо шудани таҷдидотҳои нави табобате ӯ имрӯз хуб асту зери назорати доимии табибон қарор дорад. ҳозир 29 сол аст ман касали қанд. як сол ду бор се бор онда лечение гирифта мебарам. ман ҳамин голи ҳамиҳо капници ҳо ки ман зинда. диабети қанд дар натиҷаи нодуруси мубодилаи моддаҳо пайдо гардида бо баландшавии қанди хун хос аст. дар натиҷаи тағйирёбии мубодилаи моддаҳо дар ғудуд ба амал омада ба вайроншавии функсияи раг ва торҳои асаб оварда мерасонад. дар натиҷаи болоравии қанди хун дар инсон оризаҳо пайдо шуда инсонро ба бемориҳои дигар низ мубтало мекунад. ё ки бемориҳои санги талқадон, санги гурдаҳо, бемориҳои буғумҳо, бемориҳои шараёни дилракҳо ё сактаи майнаи сар, сактаи дил, бемориҳое ки он нафароне ки вазни зиёд доранд ба гурӯҳи хатари ин бемориҳо дохил мешаванд. диабети қанд ба нави 1 ва 2 тақсим мешавад. бисёртан ба диабети қанди нави 1 кӯдакон ва наврасон, навҷавонон гирифтор мешаванд ки бисёртар ин дар ин вақт ирсӣ ҳам шуда метавонад ва дефекти аутоимунӣ, дефекти генетикӣ дорад ки антителаҳо бар зидди ҳуҷайраҳои ғадуди зери меъда кор мекунанд ва кори ҳуҷайраҳои ғадуди зери меъдаро вайрон мекунанд ва дар натиҷа инсулин дар ғадуди зери меъда кам мешавад ва мубодилаи моддаҳо вайрон шуда қанд баланд шудан мегирад. нишонаҳои аввали беморӣ дар шахсони ба беморӣ гирифтор шуда ин хушк шудани даҳон, ташнагӣ яъне талабот ба обнӯшӣ зиёд шуда пешоб ҳам дар ин гуна ашхосон бештар мешавад. инчунин дар гурӯҳи бемороне ки ба диабети қанди навъи 1 гирифтор шуданд камшавии иштиҳо ва баръакси он дар гурӯҳи бемории диабети қанди навъи 2 дошта бошанд баландшавии иштиҳо ба назар мерасад. ҳамчунин беморӣ метавонад ирсӣ бошад. лекин чӣ хеле ки мегӯянд омили ирсӣ ин ёе ки аз таваллуд шуда наметавонад, бигӯем ки враҷдиёни диабет мегӯянд, ин хел диабет дар қайди мод қарор надоранд. омили ирсӣ гуфта аз дар падараш, дар модараш ё дар наздикон, тағову амакҳо, бобоҳо, бибиҳо омили ирсӣ дошта бошад, дар оянда хатари гирифторшавӣ ба диабети қанд дорад. лекин аз батни модар бо диабет таваллуд намешавад. гирифторони бемории қанд бояд тибқи тавсияи мутахассисон гӯш дода албатта парҳез кунанд. ҳоло дар ҷаҳон 500 миллион нафар ба бемории диабети қанд гирифтор мебошанд. дар вилояти суғд бошад теъдоди гирифторони ин беморӣ ба 13300 нафар расидааст. яке аз омилҳои асосии гирифторшавӣ ба диабети қанд ин омили ирсӣ мебошад. айни ҳол дар қайди мо қарор доранд 652 оила, 652 оила ки аз 1330 нафар иборат мебошанд. агар аз рӯи фоиз гирем тақрибан 10%, зиёда аз 10% тамоми бемороне ки диабети қанд гирифтор шуданд ин омили ирсӣ дар бар мегирад. теъдоди гирифторон ба диабети қанд дар 9 моҳ яъне нафароне ки бори аввал муроҷиат намуданду беморияшон тасдиқ гардидааст 856 нафарро ташкил медиҳад. гузориши Саид Мухтор Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барометри Хабар.